вақте ҳамагӣ 5 сол муқаддам мо инҷо наворбардорӣ карда истода иброз медоштем ки ин мавзеъ поёнтар тахминан 50 метр аз ин мавзеъ ки роҳи асосии мошингузар барои рафтуо дар тамоми қидаҳои сохтмон фаъол буд. дар оянда ҳамагӣ 3-4 сол баъди дигар зери об мемонаду гузаргоҳ тахминан ба дарозои 200-300 метр болотар мекӯчад. бовари одам намеомад. вале алҳол мо мушоҳида мекунем ки ин қисмат низ зери об ва дар оянда зери санги шағал мемонад ва тахминан баъди 1.5-2 соли дигар пурра ин манзара аз байн меравад ва гузаргоҳи асосӣ барои ба ду соҳил рафтуо кардани техника, таҷҳизот ва бунёдгузорон аз ҳамин қисмате оғоз меёбад ки аслан алҳол мо шумо дида истодаем ки чанд моҳи охир бо маром идома дорад кор дар ин қисмат ва ин гузаргоҳ домани 6-7 соли дигар фаъолият менамояд ва он қисмат ҳам ниҳоят дар зери об қарор мегирад ва роҳи асосии рафтуо гузашта рафтан, яъне ба ду шоҳроҳи бузурги пайвандгари пойтахт ва ҳамсоя кишварҳо аз ду соҳили баҳри бузурги роғун аз болои садди бузурги 335 метра, яъне платинаи овозадори роғун мегузарад ва ин қисматҳо пурра моли таърих мешавад. ҳамагӣ 4-5 сол муқаддам аниқтараш то истифодаи даври аввали нерӯгоҳ дар фишори паст ки аз ду агрегати нахустин иборат буд, роҳи мошингард ва тамоми гузаргоҳи асосӣ барои ворид шудан ба нақбҳои хурду бузург аз ҳамин ҷо мегузашт. то оғоз ёфтани кор дар ин қисмати сохтмон, яъне ҳамагӣ чанд моҳ пеш, даромадгоҳи асосии гузаргоҳ ки бо номи нақби нақлиётӣ 3 сабти таърих шудааст намоён буд ва акнун мебинем ки ҳама зери санги шағал монда. гузаргоҳ ба қисмати ёрирасон тахминан 300 метр болотар кӯчид ва ин ҳам баъди истифодаи даври асосӣ баланд шудани сатҳи дарё барои агрегати фишори баланд, агрегати 4 пурра зери об мемонад ва алҳол он чизе ки мо мебинем дар ин ҷо болотар роҳи нав ба кор медарояду ин қисмат пурра зери об мемонад. аз он ҷумла ҳамин нуқтае ки алҳол мо қарор дорему андешаҳоямонро иброз дошта рӯи навор оварда истодаем, тахминан 190 метр дар қаҳри обанбори роғун қарор мегирад ва ин лаҳзаҳо бешубҳа арзиш пайдо мекунанд, чунки моли таърих мешаванд, зери об мемонанд ва касоне ки чун ҳаводор ё чун таҳқиқгар ё чун сайёҳу як истироҳатгаре ба ин ҷо ташриф меоранд, агар аз ин лаҳзаҳо баҳравар шудан хоҳанд, метавонанд ба бойгонии миллат ба телевизиони Тоҷикистон муроҷиат кунанд ва ин наворҳоро ки коркард шуда ба бойгонии миллат ба телевизиони Тоҷикистон пешниҳод мешаванд, истифода баранд ва андешаҳои худро иброз доранд. ҳатто дар мавриди пайдо шудани баҳсу мунозираҳо низ дар оянда ин наворҳо зарур мешаванд.